ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбати барномаи иттилооти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон бо муҳимтарин хабару гузоришҳо мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студиои Шайсато имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар панҷумин иҷлосияи махсуси Созмони Милали Муттаҳид оид ба об ва офатҳои табиӣ ки дар шакли маҷозӣ баргузор гардид иштирок ва суханронӣ карданд. Дар кори иҷлосия дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутериш, президенти Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид Волкан Боскир, императори Ҷопон Нарухито, президенти Маҷористон Янош президенти ҷумҳурии кооперативии Гаяна Муҳаммад Ирфан Али, сарвазири ҷумҳурии мардумии Бангладеш хонум Шайх Ҳасина ва роҳбарони як қатор кишварҳо ва созмонҳои ҷаҳонӣ ширкат варзиданд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суханронӣ баргузории иҷлосияи махсуси Созмони Милали Муттаҳид оид ба об ва офатҳои табииро иқдоми саривақтӣ маънӣ дод карданд. Баррасии мавзӯи ин чорабинӣ низ бо дар назардошти афзоиши таҳдидҳои замони муосир ба хусус паёмадҳои пандемияи COVID-19 ки дар аксари кишварҳои ҷаҳон ҳанӯз ҳам идома дорад хеле муҳим аст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ бештар ба масъалаи вазъи имрӯзаи зудтағйирёбандаи ҷаҳон, таҳдиду хатарҳои нав, тағйирёбии иқлим ва зуҳуроти табиии гидрометеорологӣ, сел, обхезӣ, тармафароӣ, хушксолӣ ва таъсири онҳо ба иқтисоди кишварҳо, ба хусус Тоҷикистон таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар иҷлосияи махсуси Созмони Милали Муттаҳид оид ба аҳамияту афзалияти 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар бораи стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба паст кардани хавфи офатҳои табиӣ барои солҳои 2019-2030, созишномаи Париж оид ба иқлим ва барномаи Сендай оид ба коҳиши хавфи офатҳо андешаҳои ҷолиб баён карда, бори дигар таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро барои муттаҳид сохтани саъю талошҳои муштарак дар ҳалли глобалии мушкилоти сайёра ҷалб карданд. Дар охир президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон изҳор доштанд ки талошҳои муштараки ҳамаи ҷонибҳои манфиатдор, махсусан кӯмаки давлатҳои мутараққӣ ба кишварҳои дар ҳоли рушд қарор дошта метавонад ба ҳаллу фасли самараноки мушкилоти вобаста ба об ва офатҳои табиӣ мусоидати бештар намояд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба якчанд қонунҳо аз ҷумла қонунҳо дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо, дар бораи роҳҳои автомобилгард ва фаъолияти роҳдорӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мусоидат ба шуғли аҳолӣ, дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи фаъолияти аудиторӣ имзо гузоштанд. Қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо ва дар бораи роҳҳои автомобилгард ва фаъолияти роҳдорӣ қонунҳои мукаммал буда, асосҳои ташкиливу ҳуқуқӣ ва самтҳои асосии соҳаҳои номбурдаро танзим намуда барои рушду густариши онҳо заминаҳои мусоид фароҳам месозад. Тағйиру иловаҳои ба қонунҳо ворид гардида ба такмили сохтори мақомоти дахлдори давлатӣ, пешрафти фаъолияти онҳо ва баландбардоштани масъулияти кормандони соҳа нигаронида шудааст. Қонунҳои ба имзо расида ба ҳифзи ҳамаҷонибаи ҳуқуқу озодиҳои инсон, таъмини амнияти давлату ҷамъият, бунёди ҷойҳои нави корӣ ва беҳдошти зиндагии мардум равона шудааст. идомаи ахбор. Таъмини шароити арзандаи зист ва кору фаъолият аз ҷумлаи некуаҳволии мардум ҳамеша дар мадди назари роҳбарияти ҳукумати мамлакат қарор дошта, дар ин самт пайваста тадбирҳои мушаххаси амалӣ карда мешаванд. Бо вуҷуди ҳамаи тадбирҳои андешидашуда бо мақсади танзим ва дастрасии бемушкили аҳолӣ ба хатсайрҳои ҳавоӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи корӣ ташкил шуда дар нуқтаҳои фурӯши чиптаҳо кормандони сохторҳои қудратӣ назоратро аз соати 8 ти субҳ то соати 18 пурзур менамоянд. гузориш дар ин хусус. боло бурдани некуаҳолии мардум, муҳайёсозии шароит барои ҳар як шаҳрванд, ҳидоят ва роҳнамоиҳои пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки дар асоси дастуру супоришҳои мушаххас пеш гирифта мешаванд, аз ҷумла дар самти ба роҳ мондани хатсайрҳои ҳавоӣ ва рафту омади бемамнуияти шаҳрвандон ба хориҷи мамлакат.
бо вуҷуди муҳайёсозии шароит ва бо дар назардошти мавқеи Тоҷикистон алалхусус мутааddилии вазъи эпидемиологӣ дар мамлакат ки сабаби асосии фаъол шудани тамосҳои ҳавоӣ гардид, бо айби миёнаравҳо ва ҳангомасозҳо шаҳрвандон дар баъзе ҳолатҳо ба мушкилӣ рӯбарӯ мегарданд ки ҳамаи ин сунъӣ ба вуҷуд оварда мешаванд, алалхусус дар самти фурӯш ва дастрас намудани чиптаҳои ҳавопаймоӣ. Инак бо мақсади роҳ надодан ба болоравии нархҳои чиптаҳои хатсайрҳои ҳавоӣ дар парвозҳои байналмилалӣ гурӯҳи корӣ таъсис ёфта. Аъзои он аз ҳисоби кормандони ниҳодҳои қудратӣ дар нуқтаҳои чиптафурӯшӣ назоратро пурзур мекунанд. мушкили асосии шаҳрвандон асосан дар хатсайрҳои самти Федератсияи Россия ба пеш омада буд. қаблан арзиши чиптаҳо аз ҷониби бархе аз миёнаравҳо, халобон ва баъзе ширкатҳои чиптафурӯшӣ бо нархҳои аз меъёри муқарраршуда зиёд ба фурӯш бароварда мешуданд. вазъияти ба амал омадаро баъзе гурӯҳҳо ба манфиатҳои худ истифода бурда норозигии мусофирон ва шикоятҳои онҳоро дар расонаҳову шабакаҳои иҷтимоӣ дар шаклҳои гуногун ба миён овард. кор ба ҷое расид ки қимати як чиптаи ҳавопаймо ба 10,000-12,000 сомонӣ расид. ба мақсади ба танзим даровардан ва пешгирӣ бе асоси болоравии нархи чиптаҳои ҳавопаймо ва зиёд намудани хатсайрҳои чартерӣ ва мунтазам дар самти шаҳрҳои Федератсияи Россия дар асоси супориши роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурияти Тоҷикистон аз ҳисоби кормандони прокуратураи генералии ҷумҳурияти Тоҷикистон, вазорати корҳои дохилии ҷумҳурияти Тоҷикистон, кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон гурӯҳи корӣ таъсис дода шуд. зикр намудан ба маврид аст ки баҳри пешгирӣ бе асоси болоравии чиптаҳо дар ҳудуди ҷск фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ва хазинаҳои чиптафурӯшӣ овезаҳо бо дарҷ намудани телефони боварии навбатдорони прокуратураи нақлияти ҷумҳурияти Тоҷикистон ҷой дода шуд. имрӯз дар мамлакат бо дар назардошти тавофуқоти дуҷониба ва шартномаҳои ҳамкорӣ дар баробари ширкатҳои ҳавопаймоии ватанӣ ҳамзамон 7 ширкати ҳавопаймоӣ ба Федератсияи Россия парвозҳо анҷом медиҳанд. дар ин робита бо дар назардошти қонеъсозии талаботи аҳолӣ барои истифода аз хизматрасониҳои парвозҳои ҳавоӣ дар фурӯши чиптаҳо нархи муайян, яъне $500 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои парвозҳои чартерӣ мутаносибан 5670 сомонӣ муқаррар гардидааст. риояи чунин арзиш дар тамоми ширкатҳои ҳавопаймоӣ ва нуқтаҳои чиптафурӯшӣ ҳатмӣ буда. шаҳрвандон низ дар навбати худ бояд масъулиятшинос бошанд ва ҳангоми харид ҳатман чек ё худ хати арзиши расмиро талаб намоянд. ман Қурбон Бобишо аз шаҳри Роғун омадам 6 та билет гирифтам ба Федератсияи Россия. нархашон 5700 то Новосибир, а Новосибир 2320 сомон то шаҳри Якутия. яъне ду парвоз аввалӣ мешавад. ҳангоми фурӯши чиптаҳо ҳамзамон фаъолнокии ноайёни миёнаравҳо эҳсос мешавад ки дар аксар ҳолат боиси болоравии арзиши аслӣ мегардад. дар ин робита намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоӣ ва ниҳодҳои марбута аз шаҳрвандон хоҳиш менамоянд ки аз пешниҳод ё худ хизматрасониҳои миёнаравҳо истифода набаранд. ҳангоми мушоҳидаи гурӯҳи эҷодӣ аён гардид ки нуқтаҳои чиптафурӯшӣ бо сабаби пурра банд гардидани хатсайрҳо дар моҳи июн фурӯши чиптаҳои ҳавопаймоиро барои моҳҳои июл ва август шурӯъ намуданд. дари баъзе чиптафурӯшон бошад комилан баста аст. имрӯз аз зарурат ва хоҳиши шаҳрвандон истифода намуда миёнаравҳо дар аксар ҳолат арзиши аслии чиптаҳои ҳавопаймоҳоро бо ҳангома боло мебаранд ки боиси ташвиши муштариён гардидааст. бо вуҷуди фаъолияти нуқтаҳои чиптафурӯшӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва ширкатҳои ҳавопаймоии амалкунанда гурӯҳҳое амал мекунанд ки берун аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба фармоиш ва фурӯши чиптаҳои ҳавопаймоӣ машғул мегарданд. ин омил низ боиси то андозае боло бурдани нарх мегардад. гарчанде ки ширкатҳои ҳавопаймоии Федератсияи Россия ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба мусофиркашонӣ машғул ҳастанд, дар назди агентии авиатсия муваззаф гардида буданд ки нархи чиптаро аз 5700 сомонӣ мутаносибан ба $500 амрикоӣ зиёд намекунанд, лекин санҷишҳои гузаронадаи гурӯҳи корӣ муайян кард ки имрӯз дар баъзе аз нуқтаҳои чиптафурӯшӣ ҳолатҳои аз меъёри муқаррар шуда, яъне 5700 сомонӣ зиёд фурӯши чиптаҳо ошкор карда шуд. сабаби баланд шудани арзиши чиптаро дар он мебинем ки ҳамкории байни ширкати ҳавопаймоӣ ва агентҳо нуқтаҳои чиптафурӯшӣ нағз ба роҳ монда нашудааст. инҳо вақте ки шартнoma мебанданд байни худ
нуқтаҳои чиптафурӯшӣ бо ширкати ҳавопаймоӣ ҳавои иҷозати фурӯши билета доранд, билет чипта доранд, дар ҳамон ҷо бояд дар асоси пешниҳодҳои мақомоти авиатсияи гражданӣ, дар асоси қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ёки дигар дастурҳо бояд нархи чипта ҳамин баланд бояд набошад. дар робита ба пешгирии болоравии сунъии арзиши чиптаҳои ҳавопаймоӣ имрӯз дар назди тамоми нуқтаҳои чиптафурӯшӣ телефонҳои тамос гузошта шуда назоратчиҳо аз ҳисоби кормандони сохторҳои қудратӣ ва тафтишотӣ вобаста гардиданд. дар ин робита шаҳрвандон низ барои поймол нагардидани ҳуқуқҳои худ бояд зираку масъулиятшинос бошанд, зеро сарфи назар аз андешидани тадбирҳо дар ин самт нафарони манфиатҷӯ ба корҳои ғайриқонунӣ даст мезананд. барои пешгирии чунин ҳолатҳо аллакай намояндагони расмӣ ва корбарони ширкатҳои ҳавопаймоие ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунанд дар ҷаласаҳои гурӯҳҳои корӣ огоҳонида шуда ваколат гирифтанд ки ҳангоми ошкор шудани чунин ҳолатҳо шартнома бо ширкатҳои чиптафурӯшии вайронкунандаи муқаррарот қатъ гардида нисбат ба онҳо чораҳои қатъӣ андешида мешаванд. вобаста ба ин минбаъд фаъолияти нуқтаҳои фурӯши чиптаҳои ҳавопаймоҳо таҳти назорати пайваста қарор мегирад ва вайронкунандагони муқаррарот ё худ сунъӣ болобарандагони арзиши аслии чиптаҳо ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. фахриддини муҳаммадюсуф ба удуристам ахбор. дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳо барои дарёфти саривақтии сироятёфтагон, табобат ва пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус дар муассисаҳои табобатию профилактикӣ амалӣ карда мешаванд. ин ҳам дар ҳолест ки дар ин давраи ҳассос ҳамаи шаҳрвандонро зарур аст бо масъулияти баланди шаҳрвандӣ барои ҳифзи солимии худ, наздикон ва аҳли ҷомеа ба қоидаҳои санитарӣ, гигиенӣ ва тозагӣ ҳатман риоя намоянд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус таҳия шудааст. мутаассифона ин шабу рӯзҳо фориғболии аҳолӣ дар самти риоя накардани реҷаи ниқоб ва қоидаҳои беҳдоштию гигиенӣ ба чашм мерасад. ин ҳам дар ҳолест ки ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии COVID-19 ба қайд гирифтани сирояти коронавирусро расман эълон намуд. ҳамчунин ситод бо қарори худ аз ҳар як сокини мамлакат бе зарурат гаштугузор накардан, риояи қатъии истифодаи ниқоб дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва дигар маводҳои безараргардониро муҳим ва зарур донист. аз чӣ бошад ки аз ҷониби аҳолӣ бепарвогӣ ва бемасъулиятӣ нисбат ба солимии худ ва ҷомеа зоҳир мегардад. мо бояд ҳатман пешгирӣ кунем паҳншавии ин бемория. дар навбати аввал саҳмгузор бояд бошад ҳар як ашхос, ҳар як нафар, ҳар як кӯчаку бузург бояд саҳмгузор бошад барои пешгирӣ намудани ин беморӣ. ин на танҳо кори табибон аст, ин кори тамоми ҷомеа аст. дар навбати аввал гӯем ки табибон, сипас ҳамаи ҷомеа. риоя намудани гигиенаи шахсӣ, риоя намудани масофа 1.5-2 метр байни худ, истифода аз ниқобҳои тиббӣ, худдорӣ намудан аз ҷойҳои ҷамъиятӣ, аз ҳар гуна маъракаҳои ҷамъиятӣ худдорӣ намудан ин қобили қабул аст. ҳатман бояд риоят шавад. аз он ки дар Тоҷикистон аз нав бемории коронавирус ба қайд гирифта шуд, эҳтиёткории ҳар як нафар зарур аст, вале тарсидан лозим нест, чунки тарсу ҳарос ва эҳсосоти манфӣ ба саломатӣ ва ҳаёти инсон зарар мерасонад. тарс ва ҳарос ҳамин чиз як дар маркази системаи асаб мавқеи худро вақте ки пайдо кард, дар навбати аввал хоҳ ковид аст, хоҳ дигар беморӣ ҳаст, вайро ҷалб мекунад. ин як. дуюм, тарс ва ҳарос метавонад боиси паст гардидани қувваҳои муҳофизатии иммунобиологӣ гардад. тарс ва ҳарос боиси он мегардад ки ин беморӣ ба оризаҳои зиёдӣ, ҳатто ба оризаҳои вазнин метавонад оварда расонад. имрӯз ки суръяти коронавирус авзои тамоми давлатҳои ҷаҳонро дигар намудааст, ҳар нафар бояд нисбат ба саломатии худ фориғболӣ накарда, пӯшидани ниқоб дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, мунтазам шустани дастон ва худдорӣ кардан аз ҷойҳои ҷамъиятиро амалҳои муқаррарӣ ва доимии худ гардонад. зулфия раҳимзода, озари фатҳулло, убайдуллои сайвалӣ, ахбор.
идомаи барнома дар ноҳияи балҷувон бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ 3 иншооти соҳаи иҷтимоӣ аз ҷумла як муассисаи таълимӣ, як бунгоҳи тиббӣ, як майдончаи варзишӣ, 2 иншооти соҳаи сайёҳӣ ва як бинои нави маъмурӣ бо таъмини шароити зарурӣ мавриди истифода қарор дода шуд. тибқи нақша чорабинӣ дар ноҳия 20 иншооти нави таъиноташон гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи балҷувон бахшида ба истиқболи ҷашни 24-уми солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ бо пуштибонӣ аз сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи тӯбхонаи ҷамоати деҳоти балҷувон аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ бинои нави муассисаи таҳсилоти асосии рақами 38 сохта мавриди истифода қарор дода шуд. миннатдории худро аз номи кулли омӯзгорони ин муассиса ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва инчунин ба соҳибкори ватанӣ мерасонам ки моро соҳиби як муассисаи нави таълимӣ бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ гардониданд. ин муассисаи нави таълимӣ дар доираи вусъати тадбирҳои созандагиву бунёдкорӣ ба истиқболи шоиста аз ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида, он аз 5 синфхона ва як ҳуҷраи омӯзгорон иборат буда, минбаъд дар он беш аз 100 нафар хонандагони деҳа пурра дар як бас ба таҳсил фаро гирифта мешавад. фарзандони мо 5 километр роҳро тай намуда барои таҳсил ба маркази ноҳия мерафтанд. хушбахтона ҳоло чунин як муассисаи замонавӣ сохта ба истифода дода шуд. муассисаи таълимӣ бо ҷалби сохтмончони маҳаллӣ дар асоси нақша чорабинии иншооти ҷашнӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда, саҳн ва атрофи муассиса бо корҳои кавзгузоркунӣ ободу зебо гардонида шудааст. дар идома аз чунин тадбирҳои созандагӣ дар деҳаи дулонамайдони ноҳия низ аз ҷониби бародарони соҳибкор Каримово барои дастрасӣ ба хизматрасонии тиббӣ бинои нави бунгоҳи тиббӣ бо фароҳам вардани шароити зарурӣ ба истифода дода шуд. мудири бунгоҳи тиббӣ ва 3 корманди миёнаи тиб ба зиёда аз 100 хоҷагӣ хизмат мерасонанд. дар деҳаи дулонамайдон аз ҷониби бародарони соҳибкор Каримово барои муҳайё намудани инфраструктураи лозима бо мақсади рушди соҳаи сайёҳӣ як меҳмонхона иборат аз 2 ошона бо таъмини шароити зарурӣ ва як майдончаи варзишӣ ба истифода дода шуд. бародарони соҳибкор Каримово иқдом гирифтанд ки то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ободии роҳи деҳа ва таъмини оби нӯшокинӣ саҳм гузоранд. аз ноҳияи балҷувон то деҳаи мо 10 километр ҳаст. соҳибкоро иқдом гирифтем ки роҳи худро дар маъди аввал санфарш карда то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 5 километр раҳ оби нӯшокӣ оварда бо бунгоҳи тиббӣ ва мактаби замонавие ки айни ҳол сохтмон идома дорад бо об таъмин кунем. бахшида ба истиқболи ҷашни рӯзи ваҳдати миллӣ дар ноҳия бинои нави маъмурӣ бойгонии байниидоравӣ низ мавриди истифода қарор дода шуд. иншооти мазкур аз ҷониби фармоишгар раёсаи сохтмони асосии мақомоти иҷроҳокунии давлатӣ бунёд гардида, он бо тамоми шароити лозима таъмин гардидааст. дар ноҳия дар ин рӯз дар қатори иншооти соҳаи иҷтимоӣ 2 иншооти соҳаи сайёҳӣ низ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ва тибқи нақша дар рӯзҳои таҷдид аз ҷашни ваҳдати миллӣ дар ноҳия бояд бо 13 иншооти дигар ба истифода дода шавад. давоми 3 сол аст ки дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор мегардад. бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, даври ноҳиявии озмуни мазкур дар ноҳияи кӯҳистони Мазчоҳ доир гардид ки дар он беҳтаринҳо ба даври навбатӣ роҳ хоҳад гирифтанд. гузориши Фарҳоди Раҳмат. дар даври ноҳиявии озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст ки дар толори мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи кӯҳистони Мазчоҳ баргузор гардид, аз ҳамаи муассисаҳои таълимиву фарҳангии ҷамоатҳои деҳотӣ ноҳия беш аз 100 нафар доғталабон ба ин марҳила роҳ ёфтаву иштироки фаъолона доштанд. озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст тавонист миёни дӯстдорони китоб таҳаввулоти бузурги фарҳангиро ба вуҷуд оварад ва барои ба китобхонӣ рӯ овардани тамоми хисҳои ҷомеа такони ҷиддӣ бахшад. воқеан ҳам боиси хушнудиву сарфарозӣ аст ки соли сеюме аст ки бо амри сарвари кишвар ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ дар тамоми гӯшаҳои канори ҷумҳуриямон баргузор мегардад. дар ноҳияи кӯҳистони Мазчоҳ даври ноҳиявии озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор гардида истодааст ки аз рӯи иштироки хонандагон, аз рӯи баромади онҳо, аз рӯи фаъолияти онҳо чунин хулосаворӣ карда мумкин аст ки воқеан ин иқдом бисёр аз иқдоми созанда, иқдоми маърифатпарваронии сарвари мамлакат аст ки мардум бештар ҳарчи бештар рӯ ба китоб оварданд.
мавриди зикр аст ки тартиби баргузории озмун тибқи низомнома сурат гирифта донишу маҳорати иштирокчиёнро доварон аз ҳисоби омӯзгорони соҳибтаҷриба ва адибони шинохта арзёбӣ ва баҳогузорӣ намуданд. хушбахтона тибқи низомнома ин навбат барои калонсолон имкон фароҳам омад ки дар алоҳидагӣ аз завқу маҳорати китобхонии худ дарак диҳанд ва дар марҳилаи ноҳиявии озмуни дӯстдорони китоби ноҳияи кӯҳистони мазҷоҳ теъдоди муайяни намояндагони касбу кори гуногун фаъолона иштирок варзиданд. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбор ба анҷом расид. Хайр, саломату сарбаланд бошед.